мулоқотро раиси шӯрои занони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 3 Бердӣ ва Мавлуда ифтитоҳ намуда риштаи суханро ба намояндаи Кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Маҳбуба Азимова спорид. Мавсуф дар суханрониаш бобати пешгирии амалҳои номатлуб, масъалаҳои доғи ҷомеа, маърифати ҳуқуқи занон ҳарф зада, таъкид бар он дошт ки мо бояд ба қадри истиқлолият бирасем ва 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии азизамонро бо дастовардҳои назаррас истиқбол намоем. Маҳбуба Азимова дар суханрониаш ҳамчунин аз ҷавонон таъкид ба амал овард ки аз донишҳои сиёсиву ҳуқуқӣ, маърифати оиладорӣ бохабар бошанд. Зиндагӣ мубориза аст ва мубориза дар дасти худи шумо аст. Зиндагӣ аспи самани бодпо аст. Агар лаҷон зада савор шуда нагиред, ҳамон шумои таги пош монда ва сукут мекунад. барои ҳамин аз ҳама беҳтарин рисолати шумо имрӯз фарзандони ин аст ки гапи падару модара гиред, хонаи падару модара покиза нигоҳ доред, мактаб ва бобоҳои хубу аъло конед. анами устодаконе ки имрӯз хуни дил хӯрда дар шумо дарс мекунанд баҳравар шавед ва хона накобед. ҳаматон аз медонед ки духтаре ки бобоҳои хуб мехонад, духтаре ки одоби хуб дорад, эҳтиром назди омӯзгоро ба дорад, эҳтиром назди хона ба дорад. ина ҳеҷ гоҳ фаромӯш накунед, ҳеҷ гоҳ ба хеши таборатон оила барпо накунед, зеро ки шумо духтарони соҳиби маърифат ҳастед. писари хола, писари амма, писари таво, писари амак ин бародари дуюми шумо ҳисоб меёбад, ё хоҳари масалан бародари шумо чӣ ҳисоб меёбад. аз ҳамин хотир агар дар давраи якум кӯдакҳои хуб таваллуд шудаванд, дар давраи дуюм умедвор нашавед, ҳатман яке аз кӯдаки маъюб таваллуд мешавад. ина коршиносо олимо исбот кардаки ҳастанд. дар мулоқот ҳамзамон намояндаи вазорати адлияи ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳуқуқшиноси давлатии маркази ёрии ҳуқуқӣ Дилфуза Эсоева, мудири шӯъбаи кор бо занон ва оилаи назди мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен Ҳамзира Замонова дар баромадашон дар бораи пешгирии хушунати хонаводагӣ, анъанаҳои ба миллатамон бегона, одоби духтарон ва баландбардоштани маърифати ҳуқуқи шаҳрвандон сухан карданд. фаъолони маҳаллаҳои Вашанӣ, Гулистон, Қоқурӣ, Шафтолузор пешниҳоду дархостҳои муфиди хешро дар мулоқот баён намуданд. раиси шӯрои духтарони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 3 Айматова Сабрина ба ташкилкунандагони мулоқот изҳори сипос намуд. маҳз адаб аст ки ба ҳусни инсон ҳусни дигаре зам намуда ӯро аз дигар мавҷудоти олам боло мегузорад. сартосари осори бузургони моро васфи адаб фаро гирифта бузурге ситоиш кардааст. одамизода агар беадаб аст, одам нест. фарқ мобайни бани одаму ҳайвон адаб аст. имрӯзҳо ахлоқ миёни ҷавонон, бахусус духтарон хело коста гаштааст. вақте бо овози баланд ҳарф задан, хандаҳои бемавриди баъзе духтаронро кас мебинад, баростӣ ҳисси нафраташ боло мегирад. кани он духтари зебои тоҷик ки аз шарму ҳаё рухсораҳояш волагон мегашту ҳусни ӯро дучанд месӯхт. афсӯс, аз тавсифҳои майдабофти духтари тоҷик ки нишоне аз онҳо намебинем. чаро оё кокулони парешон ҳуснро меафзоянд? ҳаргиз не. аз ин рӯ духтарон бояд бикӯшем то хулқу атвори зебо дошта бошем. ҳусни инсон дар одобу маънии ӯст. бояд шаъну шарафи хешро нигоҳ дорем, дунболагири ҳавою ҳавас нагардем, адабро пеша кунем то ҳуснамон афзун гардад, он гоҳ бахт дар кӯбамон мешавад. бояд пироҳан аз шаър биороем, рӯй ба илму фарҳанг, рӯй ба ҳунар орем, духтаре гардем ки фахр на аз зери рухсор, балки фахр аз маъниву кирдор кунем. дар фарҷоми мулоқот мудири шӯъбаи рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеаи дастгоҳи раиси шаҳр дӯстзода Афзалшоҳ пиромони пешгирии шомилшавии ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои ифродгаро, масъалаҳои ба миён омадаи ҷомеаи муосир сухан карда афзуд ки намояндаи муншии Созмони Милали Муттаҳид соли 2021 соли мушкилот, соли норасоии ғизо, соли норасоии маҳсулот эълон кард.
дар ҷомеаи ҷаҳонӣ ва баъзе аз маълумотҳо аллакай дуюмин кишвари дунёя қаҳтӣ фаро гирифтагист. бинед ки инсон чӣ чиза дар тақдири худаш дар пеши назар мунтазир аст. бояд имрӯз бояд мардуми тоҷик, миллати тоҷик, ҳама сокинони шаҳри Панҷакин пурра бояд ки вазъията дарк кунанд, камари ҳиммат бубанданд. пешвои оқилу донову боҷасури мо муҳтарам асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пайваста таъкид мекунанд ки зиндагии мардум беҳбуд шавад. Дина Фарҳод Раҳимиён дар сафари корихшон таъкид карданд. дар баробари ин мушкилот хушсолиам дар назар аст. ҳар сол агар 60-80% захираҳои барфу ях дар кӯҳҳои Тоҷикистон агар мешуд, ҳамин шабрӯзба 40% аст. об нест дарёба, канало ба об нест. иқлимам тағйир шуда истодааст. дидед, маҳсулот ғизо танқисӣ дар соли 2021 на танҳо ки мардуми мо пурра аҳолии сайёраи замина мунтазир аст. ба ҳамин хотир пешвои муаззами миллат 1300 рӯзи меҳнати зардор эълон карданд, то ин ки мардуми шарифи кишвар дар ҳамин мушкилот мо бояд ки ҷашни муқаддаси миллӣ 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистона дар сатҳи баланд таҷлил кунем. мулоқот самимӣ ва судманд сурат гирифт. гузориши Фирӯза Одилзода Нек Муҳаммад Мирҷонов аз муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 3. ҳамин гуна мулоқот дар маҷмаи фарҳангии эҷодии Кохи Лоиқ бо занони бекору хонашини маҳаллаҳои сои Мисрак, сои Зебон, Зардолузо ва Рӯйдакӣ сурат гирифт. мулоқотро мудири шӯъбаи рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеаи дастгоҳи раиси шаҳр Дӯстзода Афзалшоҳ ифтитоҳ намуд. намояндаи Кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Маҳбуба Азимова, мудири шӯъбаи кор бо занон ва оилаи назди мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен Ҳамзира Замонова, намояндаи Вазорати Адлия Дилфуза Эсоева дар мулоқот ба сухан баромаданд. зикр гардид ки мо шаҳрвандони Тоҷикистон бояд ба қадри истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бирасем. дар маҷрои ҷаҳонишавӣ бо дарки масъулият дар татбиқи қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд, дар бораи пешгирии зӯроварӣ дар оила, дар бораи танзими ҷашну маросим саҳмгузор бошем, зеро ҷомеаи ҷаҳонро хатарҳои гуногун ва таҳдидҳои сиёсӣ фаро гирифта истоданду гаравидани шаҳрвандони Тоҷикистон ба ҳизбу ҳаракатҳои ифротгаро ба мушоҳида мерасанд. занон ки пойдевори оила ҳастанд бояд фарзандонро дар рӯҳияи меҳнатдӯстӣ, масъулиятшиносӣ, ватандӯстӣ, худогоҳии миллӣ, хештаншиносӣ тарбия намуда онҳоро ба корҳои созандагиву ободкорӣ раҳнамон созанд. мулоқот судманд гузашт ва онро мудири шӯъбаи рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеаи дастгоҳи раиси шаҳр Дӯстзода Афзалшоҳ ҷамъбаст намуд.